Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷҷои номи ман Шаҳром. Имрӯз пешкаши шумо як ҳавлии дуэтажа бо мансард мекунем. Бениҳоят хонаи аҷоиботай. Ҳатман навора то охира тамошо кунед, пушаймон намешен. Хонаи бениҳоят зурай. Сар мекунем навора. ина дӯстони гиромӣ худи ҳавлӣ 13 сотиқ замин, 10 дар хона ва бародаро ҳами раҳе ки шумо диден мо ҳами раҳ қати омадем. ин раҳ ҳам дар сотиқи замини ҳамин ҳавлӣ дохил мешавад. Марҳамат, хонаро шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед ремонти замонавӣ дорад ва боз хотиррасон мекунем ки бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад ҳавлӣ. чӣ хеле ки дидесен хонара бо ғишти пухта сохтагианд ва сифати сохтмонам дар дараҷаи олия. Марҳамат, дигар хонаҳоро шурӯъ мекунем. ҳавлия 3 ҳуҷраш ремонти замонавӣ доранд, дигар хонаҳош коробка яъне бе ремонт мебошанд. дуюм ҳуҷра сеюм ҳуҷра спални мебошад, ваннаи худашро дорад. обши дар хона 4 ванна мебошад, якта туалет дар берун. инҷо кухни яъне ошхона мебошад. обши ду кухни ҳаст, якташ дар даруни хона, якташ берун. ҳуҷраи навбатӣ инҷо бошад ҷои ванна. дӯстони гиромӣ, инҷо қафои хона мебошад. агарод ва якчанд хона ҷойгир ҳастанд. камтар пас инҷорам нишон медиҳем. анакнун мегузарем ба дуюм ошёна. хотиррасон мекунем ки дуюм ошёна балконам дорад. ина дӯстони гиромӣ, дуюм ошёна. хонаҳоро якта ба якта нишон медиҳем. марҳамат, ҳуҷраи навбатӣ. инҷо шашум ҳуҷра ва сеюм ванна. мансард мебошад бародаро ва соҳибои хона мансарда буд карда баъд месупоранд хонара. инҷо ҳуҷраи навбатӣ, ҳафтум ҳуҷра. чӣ хеле ки аҳамият доден ҳар як ҳуҷрая ҷой барои тирезаҳош калонай. и фикр мекунам бениҳоят плюси хубай. ҳаштум ҳуҷра бо 4 ванна. нуҳум ҳуҷра 3 та ҷо барои тиреза дорад ва яке аз онҳош аллакай тирезааш часпондагӣ тайёрай. мегузарем ба балкони хона. ина дӯстони гиромӣ, балкони хона ва аз ин ҷо якбора мегузарем ба 10-ум ҳуҷра. ва марҳамат, охирон ҳуҷраи истиқоматӣ, 10-ум ҳуҷра. анакнун мегузарем ба мансард. мансарди хонаам бениҳоят калонай. дӯстони гиромӣ, соҳиби хона мансардро буд карда баъд ба харидор месупорад. на танҳо мансард, як ҳамомам аввал буд карда баъд месупоранд.
тамошобинони муҳтарам, бинои дуэтажаро буд кардем, лекин навора то охира тамошо кунед. боз як гараж, як хол, дегдонхона, оғилхона, ҳезумхона, ҳоҷатхонаи берунӣ, ҷуборча бо оби кофарниҳон ва боз як чизи аҷоибот бо диққат тамошо кунед. инҷо гараж барои мошин. ин заминам аз соҳибои хона мебошад. мегузарем ба қафои хона ва дӯстони гиромӣ, аз даруни ҳавлӣ оби дарёи кофарниҳон мегузарад. обқатӣ ягон проблема нест, ҳама вақта мебошад, водопроводам ҳаст ва светшам 24 соата мебошад. инҷо бояд ошхонаи берунӣ шавад. дегдонхона мебошад. дегдонхона. боқимонда хонаҳо ин оғилхона мебошад, ҳезумхона, сауна ва ҳоҷатхонаи беруна. тамошобинони муҳтарам, ҳамон чизи аҷоиб монд қафо, яъне пушти ҳавлӣ мебошад. чӣ хеле ки мебинен ҷои аҷоиботай табиати бениҳоят форам дорад. маълумоти хонаро як бори дигар такрор мекунем. 13 сотиқ замин, 10 дар хона, свет ва обқати ягон проблема нест, водопровод ҳам дорад. ина марҳамат бинед. ҷойгир аст дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати зайнабобод, деҳаи иқбол. 250 метр мактаб, 200 метр магазини калон, хулас магазино бисёрай, ҷошам ҷои бениҳоят хубай, масҷиду дигараш ҳамаш дар наздикиш мебошад. нархаш $170,000 ё ин ки 1,920,000 сомонӣ. бо савдоам мешавад, бо чизу чораш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране, рақамҳои 988 79 80 81, WhatsApp, Imo, Viber доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед, арзон ҳам мешавад. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони гиромӣ. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. ҳатман дастгириро фаромӯш накунед дӯстони гиромӣ. то боздид, барори кор шумода.